салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи Ангурӯ ва Буғ. Мо қарор дорем дар вилояти Хатаи давлати Туркия ва қарор дорем дар пеши ниҳолҳои кумкуват. Кумкуваташ ин як мевае ки ҳамин қадар мешавад, баъд зард мешавад. Инро меканеду шуста ҳамин хел дар даҳанатон мепартоед, ҳамин хел меканеду тоза карда, пӯст накарда ҳамин хел мехӯред. ҳозир чӣ хел напухта? Нопухта салакак туршӣ дорад, пазад зард шавад, ширинӣ мегирад, ширин намешавад. Як пӯста ширин мешаваду дарунаш туруш кисле сладкий. Бениҳоят як меваи хушхӯр аст. шумо метавонед аз инам траншеҳо канда боғҳо кунед, чунки қимати ин баланд аст. Меваи ин нест. Мана як хел мевааш калон мешудааст, як хел мевааш камтар майдатар мешуда, лекин ҳамаш ҳар хел да. Як хел. ҳосила бида. ҳосила ин ҳоли дуюм сол ба ҳам қосе. Ин дуюм сол ба ҳам бастагӣ бошад, агар ин сеюм чорум солда агар бовар кунед калон шавад, агар ба шумо агар ин майда 10 кило тияд, агар барои бозор пул бас. Ман ҳамдиёрони азиз, ин кумкуват мебошад. соли гузашта бурдем 500 дона, ба ҳеҷ кас ба одамо нарасид, тез гирифтан. имсол ҳам нархаш ҳамун нарх 60 сомонӣ мекунем, қимат намекунем, то ин ки барои халқ дастрас бошад. мо ин бачаро илтимос кардем ки арзон кунад, чунки қиматаш баланд шудагӣ дар ҳама ҷо доим баланд шуда месад ку нарх. Мо илтимос кардем барои мо нархро қимат накард. Ман ҳамдиёрони азиз, ин мебошад кумкуват. Инашро мехӯрам ман. шумо дархост кунед аз ҳамин кумкуватҳо мо барои шумо мебиёрем. гуфтам монам ки мо инро аз рӯи замин меканем, хокашро мерезем, 10 када даруни халта ҷой мекунему. Даруни халта торф қати перли андохтан, об додан, намашро монда мебарем. вақте ки шумо харидед, аз байнаш мебуред ки аз нав сабз шавад. Мана ҳамдиёрони азиз, мо ҳаракат мекунем ки аз мо халқ, аз гурӯҳи Ангурӯ ва Буғ халқ баракат ёбад. ва агар мо инро бурда расонем ба ҳамон одамое ки мандариношонро хуш кардан, аз номи ман баргашта тӯҳфа метиҳам. дилашон наранҷад, чунки гурӯҳи Ангурӯ ва Буғ ин гурӯҳи манфиатовар аст. ба ҳама тараф кадоми хуш кардагӣ аст. аз номи ман ва акаи Мунаввар ба онҳо кумкуват ё лайм ё мандарин ё чизе бошад тӯҳфа метиҳем. дар паноҳи худо бошед.